ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон ТГК, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Дӯстони азиз, имрӯза зиёда аз 16 эълон ҳастад ки мошинҳои фурӯшӣ ҳастанд ва 134 техникаи фурӯшӣ ҳастад бо нархҳои дастрас. ҳатман дар канали мо Арзон ТГК обуна шавед, чунки дастгири шумо пештави мост. ва дӯстони азиз, агар шуморо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ёки хонаҳои фурӯшӣ барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марҳамат дар ватсаи ман 911 32 43 44. дар ҳамин ватсап дӯстони азиз суратҳоша қатъи маълумотҳои пуррааш равон кунед, реклама карда иншоалло ки дар кӯтоҳтарин муддат мошинҳои шуморо фурӯхтан медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед дӯстони азиз, ҳатман дастгири моро фаромӯш накунед, якне лайка бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. Зинда бошед, худованд нигаҳбони бошад. ба ҳаматон тамошобини фарохатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Мерседес Спринтер рӯй кардан, солаш 1999 сол, мотор коробка 100%. документаш гуфтагия ки 4 моҳидия ҳуҷҷат дорад, яъне ки пассажир нест. дӯстони азиз, ин грузовой Мерседес аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша 80 000 сомониш мегаст, срочно фурӯшай. боз гуфтагия ки иваз карда мешавад ба мошини майдақати. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастии мондагия нафароне ки Мерседес Спринтер гуфтагия дӯстони азиз, дар рақамҳои 3621 ин рақамҳои яъне ки ватсапшан ва рақамҳои дастиш охири 4500 хат метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо грузовой Газел аст, марҳамат, соли баромадаш 2004, мотораш 406, коробкаш механикаи балонош 80%, ҳолаташ беҳтарин, кузоваш тоза, қарор дорад дар ноҳияи Қумсанд, яъне ки дар ноҳияи Ҷайҳон. нархи грузовой Газела дӯстони азиз 50 000 сомониш мегаст, срочно фурӯшай. боз муомилаи хуб дорад, гуфтагия савдо мешавад. дар рақамҳоро экрамда дӯстони азиз, марҳамат нафароне ки газели хар бошед, яъне ки газел дар ҳолати хуб аст, дар рақамҳои 4679 ватсап дорад, тариқи ватсап занг бизанед. дӯстони азиз, инак эълони гадиямон мини трактор 504 аст, соли баромад 2019 сол, дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва гуфтагия ки дар ҳамин ҷо дар комплекташ якта чизил дорад, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархи трактор бодари азиз 70 000 сомониш мега, боз арзон мешавад. нафароне ки трактор хар бошед бо нархҳои арзон ва яъне ки бо сифат 2019 сол 70 000 сомонӣ дар рақамҳои 917 94 27 88. дӯстони азиз, ватсап шай метавонед тариқи ватсапаш муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо мехлопати фурӯшӣ аст, солиш 2019, дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кавши мехлопат дукуба аст ки қарор дорад дар ноҳияи Восе, нархаш 200 000 сомониш мега. нафароне ки мехлопат хар бошед бодари азиз, марҳамат гуфтагия ҳолаташ беҳтарин, срочно фурӯшӣ 2019 сол 200 мега, савдо мешавад, савдо дар назди ҳамин техника. дар рақамҳои расидкиш бодари азиз ватсап дорад ва рақамҳои дастиш 988 23 23 74. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, инак панҷумин эълони мо Даево Лабо мебошад ки соли баромадаш 2005, документҳои солонааш бучидагианд, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. моторша нав аз вагон 2 моҳ пеш часпонида гуфтагиай, арзони хуб мешавад, савдо дар назди ҳамин Лабо. дӯстони азиз, 2005 сол, документаш бучидагианд. خب در رقم های 907 91 66 و 64 خیلی به همه رقم ها مراجعت کنید و معلومات پر انیختری لابو رو از خود بهشان پرسان شوید.
дӯстони азиз, инак мошини фурӯшиамон ҳастае ки Mercedes сечка ҳастае. Сечкаи объёмни солаш 2000 сол, мотораш д коробка, передачаш автоматикаи. Сӯзишворияш газу бензин ҳардуш кор мекунад. Кузоваш тоза, 4 баллони пачка дорад. Даро электропакет, салонаш тоза. Хулас мошин бе ягон расход қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тус. Нархи мошина 88 000 сомониш мега. Боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. 2000 сол дӯстони азиз, марҳамат автоматик будааст. Ҳолаташ беҳтарин, иваз карда мешавад боз ба ягон астраҷи караван қади. Марҳамат дӯстони азиз, бо диққат навора нагузаронед, тамошо кунед. Навори беҳтарин ҷагаи 939 79 76 31. Рақами дастӣ, рақами WhatsApp дорад, метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ ҳастаи трактор T28 гуфтага ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Трактор дута баллони ақибаш пачка ҳастанд ва дар комплекташ якта притсеп ки ҳолаташ беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Нархи трактора 40 000 сомониш мега савдо мешавад гуфтага. Савдо дар назди ҳамин техника. Нафароне ки тракторхар бошед, трактори T28 дӯстон дар рақамҳои 901 06 69 49 хади WhatsApp дорад. рақамҳои дастиш кор мекунад. ҳатман аз номи сомонаи мо Arazon TJK салом расонед. Лайкора бизанед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. дӯстони азиз, инак ҳаштумин эълони мо Opel Astra G ҳастед дар кузофи караван. Солаш 1999. Мотор 1.6, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. ҳолаташ беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. Утилизатсия кардагии тайёр, документҳои солонааш буҷдагианд ва 4 баллони пачка дорад. Гуфтага ки краска талаб нестае, кузофаш тоза қарор дорад гуфтем дар ноҳияи Хуросон. Нархаш 58 000 сомониш мега. 1999 сол гуфтем, газу бензин ҳардуш кор мекунад. Утил дорад, документҳош буҷдагианд. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби мошин дӯстон мондагӣ. марҳамат нафароне ки Astra G тоза гуфтагӣ бинед бо нархи 58 боз савдо мешавад. метавонед дар рақамҳои экрана муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Astra F ҳастед дар кузофи седан. Солаш 1997, мотор 1.6, коробкаш механикаи, газу бензин кор мекунад. краска талаб нестае, 4 баллони 70-80% дорад. ҳолаташ беҳтарин нафароне ки седан хар бошед. дӯстони азиз, нархаш срочна фурӯши арзонаш гуфтесай 28 мега, 28 000 сомониш мега. боз биё мошини аз пеш бинед, иншоалло савдои хуб мешавад. Савдо дар назди ҳамин мошин гуфтага қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дар рақамҳои экрана дӯстони азиз метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари седанро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, трактори Yuto 504 ҳастаи соли баромадиш 2024 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 115 000 сомониш мега. боз камтаракидия савдо гуфтага ки мешавад. ҳолаташ беҳтарин. нафароне ки тракторхар бошед дӯстони азиз, 504 яъне ки Yuto дар рақамҳои 907 91 66 ва 64 қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари тракторро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мошини албаттимон Opel Astra F ҳастад дар кузофи седан. солаш 1996, мотор объёми 1.6 литрай. коробкаш механикаи, газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтага ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки ва қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Даҳанада мебошад. нархи Astra F седан дӯстон 28 000 сомониш мега савдо мешавад. марҳамат нафароне ки
дар аз шаҳри Кӯлоб 3 нафар бошед, нархи 28 боз муомила дорад. дар рақамҳои 408 97 64 64 рақами ватсапча метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари сиданро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, нафароне ки мерседеси тоза гуфтагӣ буданд, мерседес компрессор соли 2001, мотор ди сечка задагӣ, коробкаш автоматикаи газу бензин ҳардуш кор мекунад, мошин лук дорад, кондисионер кор мекунад, 4 балони пачка, мултирул, обогрев сиден, хулос мошин гуфтага ки ҳамаи наворотҳош кор мекунад. дар беҳтарин ҳолат 4 балони пачка дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 59500 сомониш мегӯяд. нафароне ки компрессор хар бошед, марҳамат, тозатарин компрессор 59500 камтарак муомила дорад. дӯстони азиз, дар рақамро экрана метавонед ҳатман занг бизанед.